салом алайкум дӯстон, бардором ва тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат. Наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, касоне ки ҳоҷатошон буд чега намедонанд ба кадом ширкат муроҷиат кунед, мо ба шумо як ширкати беҳтаринро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. дӯстон, марҳамат, номерош дар рӯи экран мондагиаст. Аз занг мезанед, мошинҳошон мошинаҳои замонавӣ мебошад, комфортни бардоро беҳтарин мошинҳо ҳастанд. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московский област. соқ сонат бо хости Аллоҳ мегирад, бо хости худованд мегирад, меоратон. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, худо нигаҳбон. дӯстон, мегузаред ба якумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза Opel Astra F мебошад ки соли баромадаш 1994 солай. Объём мотораш 1.6 литраи, коробкаш механик, сӯзишҳои танҳо бензин. мошин мега дар ҳолати миёна дӯстон қарор дорад. хулас краска талабай дӯстон, нарша бениҳоят арзон мега. трезаи ақиби дӯстон шикастагия, шишаи ақиби дӯстон шикастагия, мақсад ки камтар краска талабай бардорад. қарор дорад дар тарофҳои Калхозобод нарша 13000 сомон мега. дӯстон, бо арзон мешавад. марҳамат, касоне ки хадор бошад, дар номерҳои рӯи экран буда занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, номери ватсапашон мондагиа, муроҷиат кунед. анака дӯстони азиз, лайкҳоро ба хотири приораҳо бизанед ки беҳтарин мошинҳо. дӯстони азиз, ваз приора соли баромади 2012 солай. объём мотораш 1.6 литрай дӯстон. коробкаш механик, сӯзишҳои танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 40000 сомон мега. марҳамат дӯстон, касоне ки харида бошад, дар номерҳои рӯи экран буда занг бизанед, маълумоти пурратарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, бисёриҳо мақсад приора нависагӣ будан, ваз приора. хулоса ба хотири подписчикҳо, ба хотири мухлисо гапшуна дар замин номонда, бардора якта ваз приора кардем. хулоса дастгирия бардор беҳтарин кунед. иншоаллоҳ ҳаракат мекунед, дар навори пага мошинҳои беҳтарин ба навор мегирем. ваз приора соли баромадаш 2010 солай. объём мотораш 1.6, коробкаш механик, сӯзишҳои бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 электропакет дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28000 сомон мега. марҳамат, бардор, номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо. занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. номерҳо барои тамос 936 409. номерҳои соҳибашанд дӯстон. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза ваз приора соли баромади 2007 солай. объём мотораш 1.6, коробкаш механик, сӯзишҳои бензини холӣ. мошин мега состоянияш беҳтарин, краска талаб нест бардоро. 4 диска, релес, балон, хулас ҳамаш пачкаи бардоро. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нарша дӯстон 28000 сомон мега. срочна сум дар корай. марҳамат, бардор, касоне ки харида бошад, дар номерҳои рӯи экран буда занг бизанед, маълумоти пурратарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, дастгирии шумо пешравии мост. касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш дар омадан замон подписатсия кунед. иншоаллоҳ мо ҳаракат мекунем наворҳои оянда ҳар як мошинро ҳамхеле як видеоӣ карда, як навор карда баҳри шумо мегузорем. дӯстон, мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. ваз приора соли баромади 2008 солай. объём мотораш 1.6 литрай, коробкаш механик, сӯзишҳои бензини, газ. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша мега 19500 сомон мефурӯшим бо нархи арзон бардоро. срочна мега мефурӯшим бардор, мақсад ки ана
Москва рафтанӣ барои ҳамин хотир пули билет даркор аст. Рошна мефурӯшам бародаро. Марҳамат, касоне ки приёра бо нархи арзон харида бошад, занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстон, мегузарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора. Соли баромади 2009 солаи. Объём мотораш 1.6 литр. Коробкаш механик. Сӯзишҳои танҳо бензин. Мошин состоянияш беҳтарин. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша дӯстони азиз 30,000 сомонӣ мега. Хулос состоянияш мега беҳтарин аст. Дӯстон, марҳамат, номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо 558 557 08 97 97. муроҷиат кунед дӯстон, маълумоташро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, якчандон каналҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бо нархи арзон мебошад. Якумиш дӯстони азиз 2010 подписчик дорад, дуюмгиш 1200 подписчик дорад дӯстони азиз. ва иншоалло ки бо нархи арзон каналро васаид карда ба шумо торик карда метиҳем. номерое ки дар рӯи экран мебинед дар WhatsApp нависед, иншоалло бо нархи арзон канала ба шумора метиҳем. 925 066 4211 дӯстон ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. иншоалло дар WhatsApp нависед, каналро васаид карда ба шумора метиҳем. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора. Соли баромадаш 2013 соли дӯстон. Объём мотораш 1.6 литр. Коробкаш механик. Сӯзишҳои танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон. инам аста состоянияи моторашам чӣ хеле сурат гирифтага, капотшам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон. нархаш 38,000 сомон мега. як камтарак бародаро, хулоса камтарак мега ки то таи 1000 сомона расход мешавад. Барои ҳамин хотир нарша арзон кардаги марҳамат муроҷиат кунед. дӯстон, мегузарем ба мошини навбатӣ, ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора. Соли баромадаш 2011 солаи. Объём мотораш 1.6 литр. Коробкаш механик. Сӯзишҳои бензини газ. мошин состоянияш мега хубай бародаро, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дӯстон дар тарафҳои Хуҷанд, дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нарша 30,000 сомон мега. марҳамат, номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, лайкҳоро зер кунед. касоне ки лайкҳоро монагӣ нестанд, ба хотири навин приораҳои беҳтарин лайкҳоро зер кунед. иншоалло ҳаракат мекунед, навраҳои беҳтарин пагаҳ бо мешавад. ВАЗ Приора. Соли баромадаш 2008 солаи. Объём мотораш 1.6 литр. Коробкаш механик. Сӯзишҳои бензини газ. мошин мега состоянияш дӯстон беҳтарин. 14 баллони нав, калпак, хулоса бародаро дискои нав, 12 моҳ тонировка, 5 моҳи дига ҳуҷҷат. қарор дорад дар тарафҳои ноҳияи Рудакӣ. нарша 36500 сомон мега дӯстон. марҳамат, муроҷиат кунед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстон, даҳумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора. Соли баромадаш 2009. Объём мотораш 1.6 литр. Коробкаш механик. сӯзишҳои бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон. 6 моҳ тонировка, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 30,000 сомон мега дӯстон. марҳамат, номерҳо барои тамос 981 07 2211. ба ҳамин рақам дӯстон муроҷиат кунед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дар ҳама ҷо навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмат калом барои касоне ки лайкро то ҳозира мақсад зер карданд. касоне ки зер кардагӣ нестанд, аз ҳаматон хоҳиш лайка зер кунед. иншоалло бо наврҳои оянда аз пеш наврҳои беҳтарин мошини арзон баҳри шумо мегардонем. хайр дӯстон, то видеои оянда худованд нигаҳбонтон бошад. видеои навбанавро интизор шавед.